Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед дӯстон, дар номерҳои телефон ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол дӯстон мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ Баданасос. Хоб дӯстон ин тараф бошад тарафи бозори Кушониён аст, тарафи рӯи Хуҷанд, ин тараф бошад тарафи марказ. Хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин тараф қарор дорад дӯстон. Тарафи Чавалай аст дӯстон, кӯчаи Зебуманзур. 6 сотик замин, 3 дар хона, 110 квадрат. То охири видеоро тамошо кунед дӯстон. Пишти анами здания баланда навастрота, кӯча тараф намҷо таксио анамҷо 10-15 сомон то дари хонаро мебарад 1 километр роҳат дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед, рафта аз пеш ба навор мебинед. Хоб дӯстони азиз, пеш аз хонаро дидан як реклама аст. Рекламаро тамошо мекунем дӯстон. Дар ин ҷо дӯстон санги мазори тайёр мекунем дӯстон. Ҳар намуд сангҳо аппарат ҳаст. Мақсад заказ мекунем, любой намуд санга мекунем. Облицовка, фигура, китоб, любой чӣ месозам дӯстон. Номероро дар таг мемонем 901 61 61 13. WhatsApp ҳам аст. Барои дом, барои гуристон, мақсад любой намуд санг ҳаст. Ҳозир рафта магазинро мебинем дӯстон. Заказ мекунед, доставка, установка дорад. Хоб дӯстон, анамҷо дида мешавад ки чанд намуд сангҳо аст. Сангҳои сурати каъба, монимо, ҳар намуд гулҳо рамгҳо мекашанд, мақсад месозанд. Дар гуфтем ки номерҳо занг мезанед 901 61 61 13. Любой намуд фигура, облицовка, ҳама чи аст дӯстон. Қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, спец автоматика, рӯ ба рӯи бари гуристони Урсо адресо. Хоб, хонаро тамошо мекунед дӯстон. Хоб дӯстони азиз, ана ба пеши кӯча омадем. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. ҳозир аз даруни ҳавлӣ даромада ба навор мегирем. Гуфтем ки то анами пеши кӯчара дӯстон таксиҳо меоянд аз шоҳроҳи Калон то анамиҷа 10 сум 15 сум таксиҳо анамин маҳалла аст дӯстон. Кӯчаи Зебуманзар. ҳозир даромада полни хубнаро мебинем дӯстон. номерои соҳибмулкам мемудем. чизе ки нафаҳмидем маълумоти пурраро соҳибмулк медиҳад. хоб мебинем болои дарвоза як ҷои дарвоза мондагиан, айни ҳол дарвоза надорад дӯстон. заминаш ҳамвори хушрӯ. ана ҳамин хона фурӯшӣ аст дӯстон. 6 сотиқ 3 дар хона, 110 квадрат дӯстон. Нашод, свет, об, чуноне ки медонем соҳибмулк гуфтестанд ки ҳаст об, свет камбудӣ надорад дӯстон. заминаш ҳамвор аст. Якчанд намуд ниҳоло шинондагия нав. Аз ин тараф мебинем як ҷои ҳоҷатхона аст дӯстон. Ин кухня аст дӯстон. Ва ҳолати детски хона кардагиан, ранги детски ҳозир аст. Кухни бояд алоҳида шавад. хоб, кухни ҳисоб кардагие мера дӯстон. Дар ин ҷо бошад 2 дархона, як зали калон дар ин ҷо дӯстон ва тагаш падвал аст. хоб, аз кухни сар мекунем дӯстон. поли фасада шикатур. дараш маҳкам аст. аз тарафи даруни хонарам роҳ дорад дӯстон. хоб, сари роҳ до як калидор мешавад. аз тарафи дасти рост якум хона, аз тарафи дасти чап дуюм хона, ростаки ванна мешавад. ва кухни аз тарафи хонарам роҳ дорад дӯстон. анами хона пайдои бояд детски шавад дӯстон. ҳозираш дар кухни кардагиам. бояд 4-ум хона анами хона шавад. айни ҳол 3 хона ҳисоб кардем, ира кухни дохил кардем. хоб, гуфтем ки дарун ба дарун нест дӯстон, дари алоҳида дорад, аммо як дари дига дар хона кардагиам. ин якум хона хонаи зимни аст. полҳо нелони аст дӯстон, ранг бор кардагӣ. дар ин ҷо бошад гуфтем ки ванна, полни кафел. аз тарафи дасти чап бошад як хонаи спальня аст дӯстон.
ҳолати залам мебинем дӯстон, залаш ремонт надорад, аммо рангбор кардагӣ, чизои смет ҳамаш гизарондагӣ, гипсокартонош тайёр аст, потолокда дӯстон мечаспонем тамом ва обой мезанем. Ин зал аст. дар тагаш як подвали калон аст дӯстон, подвалро ба навор намегирем. дарунашро ба навор намегирем, як подвал аст дӯстон, дар бича як подвал. дар ин бар бошад дӯстон як ҳоҷатхона, септик аст дӯстон, тамом. дигар ягон чиз нест. хонаро нав ремонт кардагианд, криша пришаш ҳамаш нав аст дӯстон. хонаи компактӣ аст. дар ин ҷо метавонед ки ягон ҷои кухни алоҳида кунем. хоб, хонаро дидем дӯстон, як бор дигар такрор мекунем. хело ҳам манзарааш зебо аст дӯстон. ин тараф аз навор намефаҳмем дӯстон, аз пешӣ омада мебинем, мақсад манзара тарафи хеле базебак аст. хоб, як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, ваданасос 1.5 километр боло аз шоҳроҳи калон дӯстон. аз ҷое ки ба навор гирифтем, аз ана ҳамон ҷо 1.5 километр боло таксиҳо 10 сум 15 сум то дари хонара оварда мерасонанд дӯстон. таксиҳои ана ҳамин маҳалла аст. кӯчаи зебоманзор, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, 110 квадрат. нархи ин хона дӯстон 630 000 сомон. боз муомила дорад. варианти алишӣ дӯстон ягон духонага квартира бошад дар марказ, даруни шаҳр дар ягон ҷо бошад. дар номерҳои соҳибмулк занг мезанен, алиш вариант ҳаст, духонага хатӣ. номерҳо барои тамос 977 85 11 00. як номер дигар, номери расӣ аст дӯстон, ватсап +7 925 46 33 325. дар ана ҳамин номери расия ватсап вуҷуд дорад дӯстон, занг мезанед, боз маълумоти бештара соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. мағозаи фурӯшӣ доштем, ягон реклама беғаз аз хона, мағоза, ягон фирма бошад, реклама мекунем дӯстон. дар номерҳои поёнбуда муроҷиат менамоед, ҳатман реклама мекунем. раҳмати калон, то навори оянда.